Магазини акай Супон Қарғанда айфонои гизала гизала овардаги. Ина iPhone 15 Pro оригинали тозаи, бародаро, батареш 100, гизалаи телефон. Ина iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 Pro Max, нархаш 1600 сомон. Яви вообще ҳеч намекунӣ, се камера дора, сурат севгазагӣ дора. Ина 1600 сомон. Духтаракоз бисёр Душанбедам хеле истифода бурдасан. Ина апай Шабнам, iPhone 15 гуфти, iPhone 15 ина гизала гизалаи, пломбош кандагӣ неста, нархаш 1600 сомон. Инаш iPhone 14 Pro Max 1400 сомон. Акция кардем то 8 марта, бардор, ина бихаред, доставка бепул, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон. Духтаракои салон красоты лайкора бизанед. Яде духтарак ай салон красоты занг зад, апай Маҳбуба. Ина, апаҷон, iPhone 15 гуфти, сурат севгазагӣ. Ина, апаҷон, се камера дора, иш 1000 сомон. iPhone 15 ай, дарунаш Android ай, вообще ҳеч намекунад, се камера, сурат севгазагӣ дора, нархиш 1000 сомон. Ина тамошо кунед, Қарғанда магазини акай Супон айфонои гизала гизала овардаге, арзон метаина. Марҳамат, бародаро. На S20 дорем, Redmi Note 9 дорем, A54, A34, A13. Кадомтон дар хонатон телефони беу дорем, ки истифода бурдагӣ, биёрем, битем, болоштон тен, телефони навтон метон. Телефонотон чанд си меарза, битем, болоштон тен, телефони навтон метон. Бардори, на марҳамат, кӯчаи Бор, магазини акай Супонай, айфонои гизала гизала овардаге, алиш болоштон любой кора мекунем. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Шулуб, ай Данғара, мақсад, ай сари Хусур, ғайраҳои дур, бародаро, занг мезанед, телефон метем, болоштон метем, алишида. Бародаро, Қирған бен, ай пеш гап мезанам. Марҳамат, бародаро. На дар хонатон Редми доред, Техно доред, чанд си меарза? Я дар хонатон хоҳай ку беуай, биёрем, битен, чанд си меарза, болоштон тен, айфон тон метем. Айфон дорем, бачаҳо намефаҳмед, айфона биёрем, битен, болоштон тен, Самсунг тон метем. На, бародаро, марҳамат, Қирған, бозори Фаровон, дукони 121 ай. Бозори Фаровонам точка дорем, дукони 121. Ина, бародаро, марҳамат, айфонои гизала гизала барои одам тарсонӣ. Ина 1600 сомон. Читон мефурад дига, хеле ягон ҷода нест. Бо плюс телефонотона биёрем, беу айку дар хонатон дорен, ман алиш мекунам. Бародаро, марҳамат, ина.